метавона ки бо намуди бо намуди ранги ғиндал фахр кунад. намедонам бародаро майра намуди чӣ хеле бугум, шумо бинависед дар комментария. Бародаро видео камтарак хира омадагиай, просто ман хе кардам специално ки чашмам нагира. Агар серьёзно бародаро просто камера разфокус шидаги буд, ман аҳамият надодам, экранаш майдае. Так что бародаро ба дил нагирен, иқауқа ошибкаша. бародаро ҳамада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи не фокусникон, не дар бораи призракҳоам, не ваш дига бародаро ки бисёриё мана менависам барои ки каналшонда рекламаи Adnix бед монанд. Бале бародаро бинависен, пайваст мекунем, ёрдам метем. Не ки канал 200 подписчик дорад, чӣ хеле реклама. Ақаллан бародаро каналатон ай 5000 подписчик боло дошта боша. Майли. Хитон я фикр кунед пешай. оне ки одам да муроҷиат мекунед ягон корда. Бародаро чӣ хеле ки гуфтем и видео сири фокусникову дигараш нест. Не ки иам бародаро интереснее. Чунки чӣ хеле ки мо шумо медонем дар канали мо шумо видеои неинтересный нест. Что ты, черт побери, такое несешь? Тариф кардам. Агар ягон одам ягон чара рост мегуфта, ақса мезаде, агар тариф мекарда, ихфа мезаде. Яъне ки бародаро имрӯз гап мезанем дар бораи одамои ғайриоддӣ. Ҳатто агар бародаро одам дугоник боша, дар ҳамо ягон тағйирот меёбад. Яъне ки ҳамаи одам дар ҳаёт иш фарқ дорад. Ина мисол гӯшои ман нашид и пример. Короче, в общем, фарқ дорад одамои иш. Не ки и одамое ки дар видеоам бародаро воқати хита сравнит кардан вообще туғри намегирад. Тамоман бовар кунем да, хайна бо видеоро мебинем, бовар мекунем. Баъд комментария бинависен ки ман рост гуфтам ё ки не. Хуш омадем бародаро ба канали Эсим Шарипов. Барномаи мо бародаро ҳозирам Муҳаммад Шарипов, алиш накардам. мухлисои варзиш да мухлисои ММА да гуфтанем бародаро ки 18 ҳамин моҳ боя, яъне ки реванши Даниэл Кормие бо Стипи Миочич. Агар уверен боши кадоми ҳамиё ғолиб мебарояд, ту метавонӣ ки сум кор кунӣ бо. Барои кор чӣ кор кардан накорай, ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагиай мегзари 5 секунда регистратсия мекунӣ ва далшиш меравад. Фаромӯш накун ки 7 сентябр бои Ҳабиб Нурмагомедов бароям регистратсия ки на старт пест. намуди ҳамаи мо дар дасти Аллоҳ худаш чӣ мекунад ки мо чӣ гуна бошем ва не ки баъзе одамо бо худшон ҳаракат мекунанд ки худшона ба дасти худшон тағйир буданд. ин духтар бародаро ном дора Алия Носирова, айни замон 29 сола ва дӯсто мо ин духтар 2 метр дарозӣ дора ва 2 килограмм вазн. яъне ки шавҳараш метавонад ки ҷамъш куна гантел бизана ва шавҳараш меяд ки фахр мекуна ва дӯст медора мӯҳи ура иҷозат наметаҳад ки калташ кунад. ин духтар мега дар розии мӯю ягон секрет надорад. шампуни оддӣ, балзами оддӣ истифода мебарад. Тамом, ҳаёти солима пеш мебарад. Барои дар кӯча гаштан мӯҳи дар розии ура халал намерасонад. барои чӣ ки ба мӯи ҳӯй додагӣ ба берун намебарояд. понятно. барои ки 2 метр ҳақиқати худаш дароза. ҳар субҳ бародаро дар шона кардан бофтани мӯҳ ин духтар 1 соат вақт расход мекунад ва аз ҳар шаб як бор дар як ҳафта мешавад. ва бародаро чӣ ба яъне ки чӣ ба қадар дер дар як ҳафта бисёриё савол метавонанд. барои оне ки бародаро дар шустан қоқ кардан то ҳамаша қариб ки як рӯзи одам мега расход мекунад. мумкин камтар воима кардиста бошанд, як рӯзам не, мумкин хай 3 соат возможно, барои ки 2 метр дароза. Валдирс Валдирс марди бразилиёӣ 50 сола Валдир Сигато хост ки танаша ҳамин намуди кунад ки ҳеҷ ка мисли ӯ набоша ва ҳамаро дар ҳайрат биёра ба воситаи тамрин варзиш, не ба воситаи синтол. Синтол бародаро якбора шумода информатсия мешавад. ҳамин хел рӯғане ҳастае ки дар бадан ӯро укол мекунанд ва ҳамун рӯған бародаро дар таги пӯст места. агар як тамхели фрики дига ҳам ҳастае крилти ёшон, агар каси дида бошаша бози духтуро гуфтесиянд ки дастҳои ҳамура мебарем. яъне ки и гарения опасняе бародаро. и мускула қувва намета. и мускул да таги мускул да ҳамхе места мушак худаш места просто саво ки ҳам мушак дамай дар таги ҳамун рӯғанай за шоти ҳамун рӯған дамай ӯ мушака ба қувват намекунад. барои ҳам шумо завқ дошта бошен, хубтараш зал бирен, тамрин кунен, ӯ барои шумо хубтар аст. ва агар мушкилӣ дошта бошен барои вазн гирифтан бародаро ҳаста специални доруо самуван метавонен занг бизанен, заказ кунен ва ин иштиҳои шуморо меёрад. шумо мехӯрен, бисёртар мехӯрен, ҳамахе тамрин мекунен, вазн мегирен барои хубаш, барои дурусташ. мисли ин одам намекунад. вале ин одама дар раҳро нигоҳ мекунад, не ки мумкин аст ки
дастойро бубуранд ва ҳатто мумкине ки одам бимрахташ, барое ки қариб ки дар ҳама ҷош укол мекунад ин чиза. ва дӯсто ин одам 5 сола ки ҳамин корро такрор кардааст ва дар бадани худаш дар ҳамин муддат 25 кило рухан качат кардаги маслабой. зани истиқоматкунандаи шаҳри Майами Кортни Барнс метавонад ки бо намуди бо намуди ранги ғиндал фахр кунад. намедонам бардор майра намуди чӣ хеле бугум, шумо бинависед дар комментария намуди ранги чие. дар назари ман ранги ғиндал яъне ки бардор агар чен кунем намерасад, чен карда наметонем бардор, фақат рулетка қади чен мекунем, яъне ки обхват гирд ба гирд рулеткаро монем 150 сантиметр, яъне 1.5 метр мешавад. дороиёи ин занак бародаро табиатан хел нест. ин занак кор мекуна рақоса ва фикр мекуна ки ҳамон территорияро бо объёмнитар кунад барои диққати клиентҳоро ҷалб кардан ва махсус ҳама хеле препаратҳо ҳастай хидшуда истифода мекуна, мисли герои пешина ва дар натиҷа ҳамин гуна мешавад. яъне ки агар ҳозир мумкине ки ягон занак духтар тамошо кардаиста боша ва ҳавас кунад кори, ҳавас накунед. ин занак меяд ки рӯз ба рӯз қин шидагиаша ҳамин кор дар натиҷаи ҳамин кор раҳ гаштан ва ин коршо бас кардаги ҳозир препарат истифода намекунад ва дар оянда бо ҳамин хел план дорад ки ҳатто бо воситаи ҷарроҳӣ ёра майда кунад. ана бародаро кори беандеша натиҷа чӣ гуна дорад? чизе ки худо додаитон бародаро шукр кунед. и бача чӣ бо бачаш дар нохунак хаёли ма мефаҳмед. ном дора Ҷонни Дилан. яъни замон 29 солаи дар Гонконг ба дунё омадаги аҳвози бошад дар Ванкувер истиқомат мекунад. дар вақтҳои кӯдакиш ҷавони нормал, яъни урод набуд, не ки намуди худаш қатъи розӣ намешавад ва мехоҳад ки намуди худша тағйир буда. ва ҳам хел хулоса дамия ки ба воситаи пластическая операция рӯи худша тағйир буда ва чизе ки мехост гирифт ба воситаи пластическая операция ва ҳозир ӯ метавонад ки худша рост кен буга, яъне ки лухтаке ки ба ҳамо худша ин одам муқоиса карда ҳамин кора кард. барое ки ҳамин намуди ба гуфти худаш зебоша ҳамин хел биқапа, ӯ ҳар моҳ $800 расход мекунад ва ӯ меяд ки дар ҳаёташ ягон чи ӯра халал намерасонад ки намуди зоҳирии худша китайский не оли чихе меган қалбакӣ намуди зоҳирии худша қалбакӣ буданша бо давом буда. ва ҳатто бародаро огоҳии духтуро дар бораи саломатиш ӯро маъна мекунад. ва ин одам чӣ хеле ки дар аввали видео бачаша дар нохуна гуфтем зиндагӣ мекунад бо як бачаи дигаи ушам дар нохунак. дунё куҷо рафтист? бо як бачаи дигаи ки ушам дар нохунакай ва ин бача розӣ набудай бо ин намуди ӯ. барои дигар чӣ дош розие? охири замон наздик шудист ба фикрам бардорам. Бардор дар ҳамин ҷа видео ба поён мерасад ва мегзарем ба салом, паём, шӯхӣ, прикол. В общем хеле бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам мепедуме паста барои бақувват кардани мардонагӣ барои шахсоне ки кӯдакдор намешаванд фоизи спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиҳӯии дигар инфренг мебошад барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. Самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон, ҳамчунин ҳадиси паёнбар аст ки ба саддард давом мебошад. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиҳӯӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. Elpro Games афанди аз сомон агу мекунад дасте сомон курхатш мекунад. ту боис йоген фанат йоген зинда боши брат. салом айёвониҳо. раҳмат брат. алейкум салом ба айёвониҳо. я бачаи ёвонӣ буд гуфт безор шуд Майами Тоҷикистон мерам ваҳдат.
исломиддин таббачка. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Ира ҳатман бихун. Шуморо меган ту дига кор надори ихе видео мекунӣ, ухе видео мекунӣ. Ҳар гап меган, ҳамон одамое ки тура ҳар гап меган, ҳаваё хуб гӯш кунен. Шумо кор надорен ки видеоҳои акай Муҳаммада тамошо мекунен. Ту аввал хита ислоҳ кун, ба акай Муҳаммада бугӯ ки ту ихели мекунӣ, ухели мекунӣ. Карочи кадомида маъқул нест, 21 22 кунам. Ҳарчи нанависа. Тамом мегзарем ба я шухича. Афандия бача дора, баъд Россия мерава. Меоя ки ду бачаи дар хонаш. Ба мега пеш биё бинамуд, ба бачаш пеш меай, пеш мебинаш бачаша. Ба сини занаш мега ишай ки ай бо, ба занаш мега иш ай ту ҳай. Ана иш боша ай ҳамсоя. Боронов ту бе. Короче афанди айҷонаш безор мешава, мерава худша дор мекаша. Ки банд мекана. Баъд сини арӯзш мега чӣ ба ман мурдум? Мега одами ганда мурдан надора. Агар дар рӯзи тангӣ бошид, ду кас дига ҳам хеле боша, реал ҳам рехта мекашид ба ҷои дастгириш. Азамдин 17 я деудай фақат духтарои хушура мехӯрдай, Тоҷикистон омадай, айгишнагира мурдай. Ака мнени шахси ма ҳамияе ки агар ӯ дев Тоҷикистон биёя, ай фарбегира 1000 кило мешавад. Ку кани духтаро агар боша як қарсак шавад. Даи гапо. Марс афандира пурсидиян зан хуба ё мошин? Гуфтам мошин. Иқа ҳай мекунӣ, нафориду мефурӯшиш. Занам мегирӣ, занта фурӯхта мошин харида нашава. Бираҷон афанди оне ки беномуси ҳастае ки ҳамин кори гуфтагӣ тирам мекунад. Бобоев Ҳадиятулло. Короче дар наша раша хазяиншон ҷамъ шуда мега атаплени бичаспонии хонада, баъд диди рӯз меоя ки атапленира дар беруни треза часпония. Баъд мега чӣ ба дар берун часпондӣ? Мега берун гарм боша, дурунам гармай. Азамдин 17. Короче дил чашма мега чӣ ба ту нигоҳ мекунӣ? Ман месӯзум. Баъд чашм мега оту чумо бошӣ айби ма чӣ? Мероб салом ака. Алейкум салом. Афанди билет мехара, бояд ки хориҷа бирава. Меоя ки самолёт рафта, баъд меганаш ту 1 соат дер мондӣ. Баъд механда мега ҳарчи, меганаш ту дер мондӣ. Чӣ механдӣ? Мега сахти баъд давиду магани 2 соат дер мекардам. Муҳаммад Мухторов. Эсем Шарипов хонаш рафтаисае ки яке хафоша нигоҳ мекуна, 5 духтари хафош омадаисан. Баъд фикр мекуна қа чӣ бо омадиса бошан, телефонша мебина ки вайфайш гирёнаю. У ҷабрат мад пеша телефон ма дидан хиёл кардам ки айбум омадисиян ки вайфай гирёнда. Нека салом алейкум. Сози тинҷи акай Муҳаммад Шарипов. Алейкум салом. Шукр Аҳмад братҷон. Ва салом мара ба бачаҳои Чайхун қишлоқи Озодӣ дирасон. Расид брат. Бобоев Ҳадиятулло. Салом акай Муҳаммад. Дар канали Шарипов лайв салом паёмо чаро намерасонӣ? Илтимос ҷавоб диҳ. Алейкум салом братҷон. Барои оне ки дар канали Шарипов лайв салом паём намерасонӣ. То ест ки умуман дар дига каналҳо расонда намешавад. Ин кор фақат аз канали SM Шарипов. Ягон ҷуда братҷон ма контракт надорам ку ҳамаи каналҳом ма бояд ҳамин кора кунам. И просто як фишкаи и каналае ки дар дига каналҳо нест. Ҳамаш бояд як хел набоша ку. Студио Синамо Парвиз Шарипов. Салом брат Муҳаммад. Алейкум салом братҷон ва тамоми подписчикҳо. Саломи ман ба тамоми бачаҳои Дангара, Малар телеканал. Салом ака. Алейкум салом. Саломи мара ба бачаҳои Тюмен Фасадчико бирасон. Меҳроб. Саломи мара ба бачаҳои Ленинский расон. Фабрикаи Истиқлол 3. Абдуллаҳ Тиҷи. Ассалому алейкум акаҷон, зинда бошен. Алейкум салом раҳмат братҷон, обод бошӣ. Саломи мара расонед ба тамоми ёвониҳо. Ҳазор раҳмат пешакӣ. Бошӣ брат Абдушӣ. Акимов Фирӯз. Яким хидм. Лайка ҷиқидим. Гап нест бро. Ака саломи мара ба мардуми Кӯлоб, кӯчаи НБП поём расон. Шеф ака аввал салом ба хидр. Алейкум салом. Саломи мара ба бачаҳои Ҳисор деҳаи Каҷак расон. Меҳраҷ Саидов. Салом акаи ҷун Муҳаммад. Хубӣ акаҷон? Видеоҳои олӣ дорӣ ба худо. Алейкум салом додари ҷун. Шукронаи Аллоҳ мешава раҳмат. Гап нест обод бошӣ. Ҷамик 95 салом брат. Бародаро барое ки дигароро ҳайрон кунем видеора ба мо падилица кунем. Ба воситаи лайк дизлайк метавонед ама бирасонед ки видео дар шумо маъқул шуд ё ин ки не. Ва барое ки видеои дига бубурояу шумо бехабар намонед, як зангула аст ҳамҷо ку, як шата мезанем ша ва видеои нав интизор мешавем бародаро. Хайр то видеоҳои оянда.